Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Ман ин субҳи саҳарками хонаҳои влажни уборка кардам, тоза кардам, тамом пилисос накардаму фақат тоза кардам, полоею ҳама ҷои порядок кардаму нав бекор шудам. Саат аллакай 12 десте, кӯда хӯрок мондам ки то ки гарм шавад, хӯрок хӯрану баъд хоб раванд. Манҷа Нилуфара ҷанг кардам, Сиёвуш кати берун саҳар кати берун гуфтан, берун бировардам, берун мондам. Шуна гуфтам ки пеш подъезда бозӣ карда шинед, ман кор дорам, ман бекор мебудам, агар мебиромадам катишон. Берун биромадан, мана 2 соат қариб ки гаштан, дар омаданда гирьяву нола, додзанӣ ки намехоҳем диромадан, ба ҷанг карда дировардимшона ки абед шудай абед кунану дам гиранд бо бегони рӯз. Не хиёлшон ки аз саҳар то шаба да ҳами қади кӯча гарданда. Берунда ҳеҷ кад не. Бо бегоҳӣ ҳаво камтар нахс шавад, салқин шавад, не ки берун ҳаво хушрӯ салқинак шамолаку. Сёрамна уже абед шудагӣ, кӯдако вақти хоб. Сиёвуш, оли Сиёвушаш диромадак, даҳани трезада бо беруна тамошо карда шишта. Соат 9:12 десте ва саҳари ман вай кардам. Мами бутилкаи кӯдакоя бутилкаи кӯдакоя вай кардам. Ман ҳамаша наҷӯшондум, фақат оби ҷӯш ай болошон рехтам, сода кати шуштам шуна ки то тоза шаванд ва ҳозир якбора вайшон кунам. Об гирим бутилкаошон зард шуда будан, чой гирифта будем чанд бор, зард шуда будан. Кӯдако вай кардестан, абед кардестан ва берун 27 дараҷа мана гарм. ҳаво хушрӯ. дӯстони азиз, соат аллакай 4:30 шуда. Имрӯз Сиёвуш умуман хоб нарафта, то соати 3 ба зур хо рафтак ва ман хестам барвақти кати гӯем. Ман инҷода вай кардам гӯшти мурғу ва картошка кардам. Мехоҳам тафдонта пазамшона да пакета меандозамшона, ҳамаша мебандаму мемонамша пастака карда истад пазад тезтарак тайёр шавад, хубтар аз чем дер мондана. Намсал ба ҳазур хушрӯ мулоим шуда пазад. Вай банкае бинанҷ кӯка десте вай бача. Мана тайёр шуд вай мо. Сиёвуш пакета андохтам шанхел. Ай, ваздамсда. Ана мондам шак пазад 1-2 соат меистад ба ҳазур. ҳамино зарур шонай, ҳамин ошхона омада гаштан. кӯдакои берун бировардам каме. Соат ҳоли 9:05 ҳам хел гарм ки ҳоли ҳаво офтоб нарафта, беҳад гарм ки нараса ки Сиёвуш ҳама чира бояд Сиёвуш расад, гирад. Рафтем ака. ҳолиам ҳаво гарм беҳад. Манин агароти мо пиёз, райҳон дорад. Вайш намедонам чи инҷа пудинаҳоша бинан лаблаби ҷубор. 1-2 рӯз борон зад, хела хушрӯвай лолаҳои бечораи шикастиян партифтиян. Намебинӣ ки ки канда бошад, хе шикаста бошад. Мальчико мекунанд, дига ки мекунанд. Мана райҳонош бурод, баъд райҳонои чинда қоқ мекунем иқа. дӯстони азиз, мана хӯроки мо низ тайёр шуда. Помидор бодринг намак накардам шуна, барои он ки ину сернамак нашуда бошад. гӯшти мурғ, картошка. Ростига мехостам ки хеле қоқак бар ин шавад, лекин пакет да ки буд вайшдаги хеб гӯем ана мехел хай намедонам чӣ хел шуда. На шавҳарамда вай кашидам ва инҷода худамда ош мондаги ҳастам, каме ош ҳаста ҳайф нашавад мегӯм. Ва ман инҷода кӯдакода аввал кашида додам, хурдестан ба мазза. Ҳай Сиёвуш,
гӯшт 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 гуфта вай кадан гӯшт кашида мешунад бинем кани чихе мехӯранд гӯшт гӯшт мекунад не ки кошки хӯранд ба маза ба маза имрӯзи дароз вай хӯроки духовка тайёр шуда иста буд. Барои ҳамин мо рӯзи дароз кӯчида будем. аз соати 5 биромадем то мана соат 7 баъд диромадем бо итто ба гирияву нола. дӯстони азиз, аллакай соат 9 шудай ва мо ужин кардем шудем ва шавҳарам кор нарафтанд шиштан ҳамҷида кӯдакокатӣ гӯем ва ҳамакаса шиштем. имрӯз ман бинин дастум чӣ хел ранги варам кардаги барина чӣ хелия гӯем. имрӯз ман чӣ кор кардам? Ман нанавай санита средства ҳаст ку ҳавай хела буд ки исодай истифода намебурдам ман ва гуфтам ки хай ҳавай кати ҳамин раковина кати ҳаминҷоҳо шушта тоза кунам гуфтам ва хушум надод ки причатки рафта биёраму причатки кати шум гуфтам ки хай лата кати тез тоза мекардаму вай мемонам ҳеҷ кор намекардагиста гуфтам иқа. лекин ҳамин рӯзи дароз дастои ман ҳам хел дард кардеста сухта кардеста ки ҳамин хел ҳиссиёт ки ман қаламфур тоза кардаги ҳастам да ва медонам ки чӣ хел месӯзонад даста. ман ҳозир ҳамин хел ҳис кардестам иқа сахт бисёр нею ҳис кардестам ки чӣ хел дастои ман ҳамин хел сухтестанд ва хиёлам ки фақат дастома таги оби хунук дамонам ва агар ки қаламфура вақте ки тоза кардаги будам ҳама вақт мехостам ки ҳамин дастама даруни ҳамин оби хунук ях дамонам ҳамин хел ва ҳозир низ пасудоҳоё шудам ман оби ях кати шудам ки дастом вай чанд бор ҳамин рӯзи дароз ман дастомам бе крем намондам ҳама вақт крем карда гаштам лекин намегӯӣ ки ягон крем кардаги ҳастам сёравно бо ҳамхел дард кардеста намехел ман ҷо доруҳое тайёр кардам доруҳое мехӯрем кӯдакҳоя ман аллакай ҷобаҷо кардам лекин то ҳол хоб нестанд шиштиян нағма бозӣ карда дадашкати анамехел дӯстони азиз имрӯз берун ҳамхел дам ҳаво ки трезак шуда мондаги ҳастам ки то ки ҳавои тоза бошад то ҳавои тоза кати ва ҳар шаб мо трезамо ҳама вақт кушодагӣ ҳастай ва ҳозир аёдам набурод як дору барои камаро дуд кунам ки барои ки аллакай бинам ки ва дастои кӯдакоя почаҳои кӯдакоя камаро газидиям барои ҳамин гуфтам ки аёдам набурод дору ва дуд кунам. ҳанаме хел дӯстони азиз влоги имрӯза намедонам чӣ хел шуд чӣ қадр видео кардам ҳатто ба ёдам нестай. влога ба охир расонем бо пага нақшаҳо бисёр ҳастай пага пухтупаз кардан дар кор ягон ширинӣ тайёр кардан дар кор ва бо мехоҳам ки зулаи самбуса тайёр карда монам. анамехел хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен. имрӯз сиёвуш хайр намегӯяд барои ки дадашкати вай хонада нағмабозӣ карда шиштия. хайр дӯстони азиз.